байни вазорати рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон ва Бонки Олмонии рушд шартнома ба имзо расидааст, ки дар доираи он дар вилоятҳои Хатлону Суғд ва шаҳри Душанбе сохтмони муассисаҳои таълимӣ ба нақша гирифта шудааст. шартномаи зикршударо 25 август вазири рушди иқтисод ва савдои Тоҷикистон Завқӣ Завқизода ва директори минтақавии Бонки Олмонии рушд дар Осиёи Марказӣ Андреас Шнайдер имзо карданд. хабар медиҳад дафтари матбуоти вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурӣ. дар доираи шартномаи мазкур 13.97 миллион сомонӣ еврогрант барои татбиқи лоиҳаи дастгирии пешбурди таҳсилоти миёнаи умумӣ ва дастрасӣ ба иншооти обтаъминкунӣ, санитарӣ ва гигиенӣ дар ноҳияҳои дурдаст барои сохтмони муассисаҳои таълимӣ дар вилоятҳои Хатлон ва Суғд, инчунин дар шаҳри Душанбе ҷудо мегардад, омадааст дар хабар. дар вазорат зикр мекунанд, ки аз аввалин марҳилаи лоиҳа аз ҷониби Иттиҳоди Аврупо ва Олмон дар маҷмӯъ 44.1 миллион евро грант ҷалб гардидааст. қобили зикр аст, ки дар доираи лоиҳа қисмате аз маблағҳои лоиҳа дар пойтахти ҷумҳурӣ дода мешавад. дар ин бора Азия Плюс хабар медиҳад.